ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз бовар кунед як хабарро шунидам, хеле ғамгин шудам. беҳамонам инқа ғарибон дар азобанд, муҳоҷирон. боз чанд нафар бекор мемонанд, чанд нафар боз пинҳонӣ кор мекунанд. дар шаҳри Калуга барои муҳоҷироне ки таксӣ меронанд ва шахсоне ки ба фикрам ба ин корҳо занонам машғуланд, ғизои озуқа савдо мекардагиҳо аз кор онҳоро мегиранд ва барои онҳо манъ аст ки ин корҳоро кунанд ва дигар иҷозаи кор ба онҳо намедиҳанд, чунки шаҳрвандӣ надоранд ва бисёрашон ғайриқонунӣ кор мекунанд. аз рӯи 4 нафаре ки занеро дар мағоза кушта пулҳои кассаро мегиранд, аз рӯи чунин ҷавонони бадрафтор бинед дигарон ба чӣ аҳвол омада мерасанд. аз пушти онҳо дигарон дар азоб. аз ин рӯ ман ба ҷавонон муроҷиат карда гуфтаниям ки ба шумоён мегӯям ки хонед, саводу касб омӯзед, баъд ба муҳоҷират биёед. чунки бесавод будан ва дар ғарибӣ омада бо ҳар хел корҳои ки наметавонед ба онҳо бовар кунед, ин хеле ба шумо сахт аст. баъде ки омадед, қонуни шаҳри дигарро хоҳиш мекунам вайрон накунед. умуман ба касе зарар нарасонед. на ба касе зарар расонед, на иҷоза диҳед ки ба шумо касе зарарашро расонад. агар омада ҳар як нафар хонад ё меҳнат кунад, ҳалол. бовар кунед, мақомдорони инҷо ҳам низ инқадар шахсони бад нестанд. инҳо низ ба шумо ягон ҳарфи зиёдатӣ намегӯянд. аз худи инсон вобастагии калон дорад. чӣ тавр зиндагӣ кардан, роҳ рафтан, муомила кардан, ҳамаш аз худи инсон, аз худи одам вобастагӣ дорад. ҳаракат кунед, боз хоҳиш мекунам, ҳаракат кунед, ба нафаре фоидатон намерасад, зараратон низ нарасад. мо мусулмонем, биёед аз рӯи китоби муқаддасамон зиндагӣ кунем. миллати рус бисёрашон одамҳои хубанд. агар мо хуб бошем, аз беадабӣ касе ба мақсад нарасад. аз беадабӣ касе ба мақсад нарасад, зеро ки адаб тоҷи сари мардон аст. шахси бо маърифат, ба одоб маълумотнок дар ҳама ҷо нони худашро меёбад ва обрӯ низ пайдо мекунад. ба ҳамаи шумо муҳоҷирони азиз, ғарибони муҳтарам, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонатон шавад. хонаатон доимо пурнур бошад. фарзандонатон солим ба дунё биёянд ва дар пирӣ роҳати хуб ронед. аз ин рӯ биёед, боз муроҷиат мекунам, ба қонунвайронкунӣ роҳ надиҳем. ҳар кишваре ки меравем, ҳаракат кунем забони онҳоро омӯзем, то ки вақте ки забонро шумо меомӯзед, бо онҳо муомила мекунед, онҳо шуморо ки мефаҳманд, бовар кунед, ягон чӣ ба шумо гуфта наметавонанд. ҳамаи шуморо худованди бузурги яккаву ягона дар амонаш нигаҳбон бошад.